бисту шашуми апрел асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо сафари расмӣ ба ватикан ташриф оварданд дар саҳни ҳавлии сан дамасо ба хотири изтиҳбори сазовори меҳмони олимақом горди фахрӣ саф орост дар бинои тахти олишаън сарвари давлат муҳтарам эмомалӣ раҳмонро попи рим франсиск самимона истиқбол гирифт дар вохӯрӣ миёни президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ва попи рим франсиск масоили таҳкими ҳамкории судбахш баррасӣ гардид таъкид шуд ки дар тоҷикистон тамоми шароит барои таҳаммулпазирӣ و همزیستی نمایندگانی همه دین ها فراهم آورده شده است. مردم تاجی که تاریخاً در تمدون جهانی با رشد علم و عدب غنی خود حصه نمایان گذاشته است، از همه گناه های بین دینی و بینی تمدونی استقبال میکند. تاکید گردی که تخت آلشان همچون سبیکت نظام بین المنالی در امور جهانی نقشی مهم دارد. سهم دائمی او در تطبیق پرنسپ های صلح و ثبات. تحمل و هماهنگی در عرصه بین المللی نظر است در رفت ملاقات جانب اوید بعد دیگر موضوع های مورد توجه گفتگوی سودمند انجام دادند بعد انجام ملاقات و مذاکرات پاپیریم با هیئت رسمی جمهوری تاجکستان شناس شدند بین پریزیدنت جمهوری تاجکستان و پاپیریم ریم تبادل تحفه های خاطی روی صورت گرفت бисту шашми апрел асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар доираи сафари расмӣ ба ватикан бо котиби давлатии ватикан кардинал петро паралин мулоқот карданд дар ҷарёни суҳбат масоили таҳкиму густариши ҳамкории дуҷониба мавриди баррасӣ қарор дода шуд президенти мамлакат муҳтарам эмомалӣ раҳмон ба котиби давлатии ватикан барои истиқболи самимӣ изҳори сипос карданд аз оғози марҳалаи нави инкишофи муносибатҳо байни тоҷикистону ватикан изҳори қаноатмандӣ карда шуд ҷонибҳо зимни вохӯрӣ доир ба масъалаҳои мубрами рӯзномаи ҷаҳонӣ ва минтақавӣ табодули афкор намуданд масоили таҳкими сулҳу субот таҳаммул ҳамоҳангӣ ва таҳкими муколамаи тамаддунҳо аз мавзӯъҳои меҳварӣ суҳбат буд дар рафти мулоқот ҷонибҳо ҳамчунин оид ба дигар масъалаҳои мавриди таваҷҷуҳ табодулиандеша намуданд бисту шашми апрел асосгузори сулҳу ваҳдати милли пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон баъди анҷоми мулоқот бо попи рим аз осорхонаи ватикан боздӣ намуданд иттилоъ дода шуд ки осорхонаи ватикан маҷмӯи осорхонаҳоест ки дар қаламрави давлати ватикан ҷойгир аст маҷмаи осорхонаҳо аз ҷониби попҳо бунёд шуда асарҳои бадеии ҳунармандони гузашта аз ҷумла асарҳои давраи ренесанро در بر میگیرند تاریخ تاسیسیابی آثارخانه واتیکان از سال 1506 آغاز یافته سال 1771 شده شده است. بنیادگذاری آثارخانه ها پاپ یولی دو می باشد. تور اطلاع داده شد. در یک سال یک میلیون و ششصد هزار نفر از این آثارخانه ها بازدید نموده. با تاریخ و فرهنگی دوره های گناگونی واتیکان شناس میشوند. شوند. آثارخانه واتیکان از 54 و یا تالار عبارت بوده. калисои систин охирини онҳост бша апрел сафари расмии асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ пешвои миллат президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмон ки рӯзҳои 2ду то 26 апрел дар ҷумҳурии италия ва ватикан ҷараён дошт ба анҷом расид ёдовар мешавем ки зимни сафари расмӣ ба ҷумҳурии италия ва ватикан президенти кишвар муҳтарам эмомалӣ раҳмон бо президент ва сарвазири ин кишвар попи рим ва намояндагони воломақоми созмони озуқа ва кишоварзии созмони милали муттаҳид мулоқоту музокироти созанда анҷом доданд натиҷаҳои судбахши ин сафар имзои нӯҳ санади муҳими ҳамкорӣ аз рӯи анҷоми музокироти сатҳи олии тоҷикистону италия баргузории форуми тиҷоратии ду кишвар оид ба муаррифии имкониятҳои сармоягузорӣ ба иқтисоди тоҷикистон ва имзои ҳуҷҷатҳо оид ба пешбурди фаъолияти соҳибкорони италия дар тоҷикистон дониста мешавад дар фурудгоҳи байналмилалии рим фюмичино ба номи леонардо давинчи меҳмони олиқадр президенти ҷумҳурии тоҷикистон муҳтарам эмомалӣ раҳмонро бо нишони эҳтироми баланд намояндагони воломақом ва шахсони расмии ҷумҳурии италия ва ватикан гусел карданд шоми рӯзи 26 апрел пешвои миллат мӯҳтарам эмомалӣ раҳмон аз шаҳри рим ба ватан баргаштанд